салом дӯстон, шурӯъ мекунем ба беҳтарин хабарҳои ҳафта ки аз ҷониби ширкати Формула 55 манзури шумо карда мешавад. Бастани қарордоди ҳамкории Муин Ғафуров бо ширкати UFC мебошад. Акнун ин размгари тоҷик баъд аз Нурулло ва Лоиқ сеюмин варзишгари Тоҷикистон аст ки дар ин ширкати бонуфузи амрикоӣ баромад мекунад. Аввалин набард ё дебути худро Муин Ғафуров рӯзи 3 июн дар мусобиқаи UFC анҷом хоҳад дод. Ҳанӯз рақиби ӯ маълум нест, аммо ба Муин Тоҷик Ғафуров муваффақиятҳо орзумандем. дар ҳоле ки Муин Тоҷик Ғафуров ба аввалин набарди худ дар UFC омодагӣ мегирад, Лоиқ Раҷабов бошад дуюмин набарди худро анҷом хоҳад дод. рақиби Лоиқ Раҷабов Матеуш Ребецкӣ мебошад, ки дар корномаи варзишии худ 18 набард анҷом дода, 1 бохт дораду 17 ғалабаро ба қайд гирифтааст. Лоиқ Раҷабов феълан дар Амрико ба тамринҳои пайваста машғул аст ва худро ба ин мусобиқа омода месозад. Лоиқ Раҷабов дар корномаи варзишии худ 17 муҳориба анҷом дода, ҳамзамон 4 бохт низ дорад. размгари дигари тоҷик Аъзам Ғафуров бошад ба муҳорибаи навбатии худ дар ташкилоти ACA омодагӣ мебинад. Аъзам Ғафуров бо Вартан Асатрян қувозмоӣ мекунад, ки ин набард дар шаҳри Москваи Русия рӯзи 11 август дар нақша аст. Аъзам Ғафуров дар вазни зери 56 килограмм баромад мекунад ва дар корномаи варзишии худ 13 муҳориба анҷом дода, 10 ғалаба ба даст оварда, 3 бохт низ дорад. як хабари хуш барои дӯстдорони зудо. дар шаҳри Душанбе гран-при оид ба ин риштаи варзиши зебо баргузор мешавад. аз санаи 2 то 4 июни соли ҷорӣ пойтахти Тоҷикистон шаҳри Душанбе макони баргузории мусобиқаи байналмилалии ҷудо Гран-при Душанбе мегардад. Гран-при Душанбе дар доираи мусобиқоти сайри ҷаҳони ҷудои Федератсияи байналмилалии ҷудо баргузор шуда, мусобиқоти интихобӣ ба бозиҳои Олимпии Париж 2024 номида мешавад. барои иштирок дар Гран-при ҷудо то имрӯз ҳудуди 300 варзишгар аз 40 давлати дунё номнавис шуданд. аз ҷумла тими мунтахаби Тоҷикистон ба ҳайси мизбон дар ҳайати 34 варзишгар, 28 мард, 6 зан дар ин мусобиқа ширкат карданӣ аст. акнун савол барои онҳое ки зудоро дӯст медоранд: кадоме аз варзишгарони тоҷик дар ин мусобиқа дастоварди хуб нишон дода метавонад? Криштиану Роналдо мақсад дорад ки Арабистони Саудиро тарк кунад. ҳамлагари дастаи Ал-Наср Криштиану Роналдо мехоҳад ки бо бошгоҳи Арабистони Саудӣ шартномаро пеш аз муҳлат бекор намояд. Роналдо аз шароит ва инфраструктураи Арабистони Саудӣ, ки аз ҷомеаи муосир хеле дур аст, қаноатманд нест. қайд карда мешавад, ки наздикону пайвандони ҳамлагари 38-сола барои ӯ дастаи дигаре аз қитъаи Аврупо ҷустуҷӯ доранд. аммо акнун бубинед, ки дар сурати пеш аз муҳлат рафтани Криштиану Роналдо аз Ал-Наср чӣ ӯро интизор аст. бесабабҳои узрнок агар футболбоз тарки Ал-Наср намояд, пас тибқи қоидаҳои ФИФА ӯ бояд ба клуб то 2 соли боқимондаи шаҳрномааш ҷарима пардоз кунад. илова бар ин низомнома нисбати бозингар таҳримот пешбинӣ шудааст, ки дар оянда барои машғул шудан ба фаъолияти футболӣ ӯ монеъ шуда метавонад. Роналдо аз 1 январи соли 2023 дар дастаи Ал-Наср бозӣ мекунад. дар доираи чемпионати дохилӣ ӯ 15 бозӣ гузаронида ба задани 14 гол даст ёфтааст. дирӯз маҳз голи задаи Криштиану Роналдо ба Ал-Наср ғалаба овард. моҷарои бузург дар футболи Испания. зимни бозии дастаҳои футболи Валенсия ва Реал Мадрид, ҳамлагари дастаи шаҳри Мадрид Винисиус Ҷуниор аз сӯи мухлисони Валенсия суханҳои таҳқиромез ва ҳамзамон нажодпарастиро шунидааст ва маҳз ин боис шуд, то дар Испания феълан ҷанҷоли бузург сар бизанад. ба гуфтаи манбаъ, мухлисони Валенсия ба ҳамлагар Винисиус суханҳои таҳқиромез гуфта фарёд заданд. пас аз ин ҳолат бразилиягӣ гирья кард
ва ҳамзамон асабҳои худро дошта натавонисту бо футболбози Валенсия дарафтод ва аз сӯи довари марказ корти сурх гирифт. Винисиус аз соли 2018 дар ҳайати Реал Мадрид бозӣ мекунад. Шаҳрномаи ҳамлагар бо клуб то соли 2024 амал мекунад ва назари таҳлилгарон шояд ин омилҳо боис шавад то футболбоз тарки Ла Лига намояд. зеро дар мавсими ҷорӣ борҳо нисбати ин футболбози бразилӣ чунин таҳқиромезиҳо раво дида шудааст. худи Реал Мадрид бошад нисбати ин масъала ба додгоҳ шикоят бурдааст ки мушкилоти мазкур ҳоло мавриди баррасӣ қарор дорад. барои имрӯз тамом. То дидорҳои навбатӣ сарбаланду пирӯз бимонед.